ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳамзабонони азиз, мардуми форсу тоҷикӣ ки ман аз тамоми дунё гӯш карда истодаед. хеле хуб аст ки шумо барномаи чашмаи умедро тамошо доред, ҳар ҳафта интизор ҳастед. ин нишонаи он аст ки шумо мазмуну як мақсади мароми моя уже фаҳмидед. ман ҳар ҳафта дар бораи илм, дар бораи пешравӣ сухан мегӯям, дар бораи ба мақсади оне ки боло бардоштани фарҳанги халқи мо, худшиносии халқи мо, фаҳмиши халқи мо ба пеш раваду ана мардуми мо як нақшаи хубе дошта бошад барои ҳаёт ки муваффақ шудан тавонад. имрӯз якчанд чизҳое мегуфтанӣ ҳастам барои чи дар тамоми дунё агар ки бинед мардуми тоҷик ва форсзабон агар ки дида бошед бисёр шахсҳои бузургаш ҳаст, не ки якта тоқа ана ин хел массава чӯст оммавиш муваффақ шудагиш нест, халқи бисёре муваффақ нест. барои ҳамон агар ки бинед давлати Тоҷикистон ё ки мисол мардуми Тоҷикистон бисёраш кори соқати аст, мардикорӣ аст. Афғонистонам бинед форсзабонаш бисёра, худи тарафи Иронам бинед ҳаст, як қисман тамоми дунёам бинед. ба чӣ сабаб аст? Чӣ ҳаст сабабе ки имрӯз мардуми мо якта олимои бузург дораду ана ин кал не ки оммаве куллан ҳама муваффақ нест, бисёраш кори сиёба баста мондагӣ. як чанда сухан мехоҳам ки дар ин бора гап занам. сабаби асосии ин он аст ки аз ҳамин ҳазорсолаҳо қатъи зиёда аз ҳазорсолаҳо мардуми тоҷик, мардуми форс олимою беҳтарин мардуми беҳтарини худаша, шахсҳои бузурги худаша ё куштагӣ ҳастанд, ё бадарға кардаги ҳастанд, ё ки қадр кардагӣ нестанд. Абу Али ибн Сино яке аз беҳтарин таъриха сохтагӣ дар медисина, ҳамин калимаи медисина аз калимаи мадади Сино пайдо шудагӣ аст ки ҳазорҳо сол пеш аз ин Абу Али ибн Сино яке аз асосгузори традитсиони медисине ки имрӯз мани шумо мебинем, илми тиб. ҳамин бечора кофир аст гуфтан аз сабабе ки хост ки оператсия карда бинад ки ҳамон касалиҳо ба кадом сабаб касал шуда мурданд, барое ки ҳава фаҳмаду дигар одамои зинда ба ёрдам кунад ки ҳамин мардуми зинда монанд, зиндагӣ кардан тавонанд. ба ҳамин сабаб кофир ҳаст гуфта вая қасди куш кардан вай маҷбур шуд ки буромада буравад. маҷбур шуд буромада буравад, аз ватан дур мурду бурафт, не ки ҳамин ватан ба дигар нагашт, не ки орзуи ватан қатъи мурду бурафт. Абу Али ибн Сино рӯдакӣ нигоҳ кунед, рӯдакие ки асосгузори классики мо ҳаст, Абу Абдулло Рӯдакӣ чашмоша кур кардан. диққат кардесед, ин ақл ба турӣ намебиёд. Имом Бухорӣ баъд аз ки аз Меккатулло гашта омаданд ба Бухоро, вақте ки мардуми амир қасди кушашон кардану маҷбур кардану танг кардан, хостанд ки ба Самарқанд раванд, Самарқанд зиндагӣ кунанд. вақте ки наздик шуданд наздики Самарқанд ба Регистон ба наздик нашуда, фаҳмиданд ки дар Самарқандам вай каса интизоранд ки таъқид кунанд, интизоранд ки ба қатл расонанд. ба сахт дуо карда гуфтанд ки Парвардигор, агар дар ҳамин замине дигар ман ҷо наёфтам, амонатата гир. ки ҳамин хел ҳаст ки дар ҳамон ҷое дар ҷое будагишон байни Самарқанд ба норасида ва як кас гузаштан аз дунё. Имоми Аъзама дар зиндон зада куштанд. нигоҳ кунед, ана кун Берунӣ, Абу Райхон Берунӣ ки якумин одаме буд ки астрология ки қуввая глобуса ихтироъ кард, куштанд. нигоҳ кунед, Бадруддин Ҳилолӣ сангсор карданд. диққат кардаистед. ана агар ки мо дида бурем ҳамин чиза ҳазорсолаҳош ба мардуми фарсу тоҷик ҳамина давом дода истодааст. ҳозирам ҳам кора кардананд, давом дода истоданд. ман намефаҳмам чӣ ба Камоли Хуҷандӣ Широз барафта ба ном буровардану дар ҳамон ҷо мурда бурафтанд, дар Табризми, дар Широзми куҷо ба ана Бедил, Мирзо Абдулқодири Бедил дар Ҳиндустон рафтанд. ҳамин хел шуданд. Ҷалолиддин Румие ки дунё мешиносад, думи модарашумо буромада сағира рафтанд дар Турсия. ҳамин хел шахси мӯътабар шуда дунё ба машҳур шуданд. вай касам дар Тоҷикистон нестанд. ана ин ҳазорсолаҳош ба мардуми тоҷик қадр накарда олимошу шахси мӯътабараша куштагиай. мана нигоҳ кунед, Осими, академик Осими ки ба ҳаёти амино, Кароматулло Қурбон, бисёри ҳамин одамое ки мо медонем, Лоиқ Шералӣ, дигар бисёр одамое. мани мақсади гапи ман чи ай? мақсади гапи ман дигар чи? ману шумо бояд ки ин чиза охираш ба ноқта монем.
мо бояд ки дигар шавем, бояд ки ояндаи фарзандҳои мо ба ин чӣ намонад. ман намехоҳам дига халқи тоҷик мардикорӣ кунад. ман орзу надорам ки ҷияни ман ё хеши ман ё набираи ман мардикорӣ қати умраша гурзонад, кори сиёҳ қати умраша гурзонад. ман намехоҳам ки якта дар даруни тоҷикҳо муваффақ бошанд, не ё форсамоно. мо мехоҳем ки орзу дорем ки куллан халқи мо ба пеш равад, куллан пешравӣ кунад. вақте ки массави народ, то есть куллан халқи мо ки ба пешравӣ шурӯъ кард, вай тамоман натиҷаи дигар метиҳад. барои чи ин гуфтана сар кардам? ба сабаби оне ки чандин рӯзҳо дар инстаграм китобҳои ман баромад. дар Америка Амазон ба дар ҳақиқат ман соавтор ҳастам, Джек Кенфилд қатиё, Брайан Трейси қатӣ. вақте ки китобҳои ман баромадан, вай китоба мо чӣ хел нависдаги, вай экспертная книга гуфта чизе мегӯяд китоба ана ман ба ки талабот додан гуфтанд ки шумо аз таҷрибаи худатон нависед ки дарси таҷрибавӣ бошад, то есть практически знание буданаш дар кор, дарси таҷрибавӣ ки шумо аз саратон гузарондагӣ бошед. ман ҳамун системни мишления ман нависдаги панҷум главаи ҳамун қисми панҷуми ҳамун китоб, ҳавай автораш ман, автори асосӣ, муаллифи асосӣ Джек Кенфилд. ана акун нигоҳ кунед ки даруни вай ба якчанд одамо автора тамоми дунё ҳаст, якташ ҳавай ман. Амазон ба китоб мондаги ҳастанд, китоб фақат сурати Джек Кенфилд қатӣ. ане ки моҳо ба китобҳое ки ман ба чиқе ки ман ба дар кор аст роӣ мекунанд, аблошкаш ҳам ман ҳастам, ҳам Джек Кенфилд, ҳам ё ки дигаранч Брайан Трейси и так далее. мардуми мо бошад сразу ина гирифтанд, гуфтанд ки Давлатов дурӯғ гуфта, китобҳои дигара каса китоби ман аст гуфта вай карда истодааст. ин аз сабаби чӣ? аз сабабе ки мардуми мо беҳад бахилай, мардуми мо беҳад чуқур нофаҳмида, наомӯзуғда, ҳамон информатсияи дуруста, рости гапро нафаҳмида худаш дурӯға паҳн кардан мегирад. дарони ҳамон якта дуташа мехел наверно даромада дидест ки аблошка ба ҳамон номи ҳамон китоб, ман аблошка ба нестам пеш ба вай ба фақат Джек Кенфилд сразу навистааст инстаграма ҳамҷоба ки Давлатов дурӯғ мегӯянд, муаллим ин хел он хел, бо ҳаме қадар ана баъд ана кун, ба ҳаме қадар мардум ин қадар гапа ҳаққор. шумо аз куҷо ин илма ёд гирифтед ҳаққорат кардана? шумо ҳаме ҳаққорат кардан ба профессионал будетун дия, ҳаме ҳаққорат кардана фақат метоистетун дия. агар ки диққат карда бинед аз дарони ҳама не, конечно як қисми мардум худе ки бағзаш навистааст ки ман ҳаме интизор будам ки кай ҳаме одама ягон кас рӯи об мебурорад ки ҳаме машиникаошо бинед дигаро. ахир оқиба чӣ шудед? ахир оқибат чӣ фаҳмидед? баъзеш ахир оқибат кофта даромада дид ки дар ҳақиқат ман соавтор навистан Джек Кенфилд ба. вақте ки ҷавобаш ҳар тараф гирифтан ки Давлатов соавтор ҳаст, ҳама дар ҳақиқат муаллифи ҳамин китоб ҳаст, дигар бас кардету навистана, дигар намедонед чӣ баҳона ковед. шумо ба забони русия намедонед. ту ки забони русия медонӣ чӣ кардӣ барои миллати ман? ту ки забони русия медонӣ ё ки он чиз чӣ кардаги барои халқи ман? мо имрӯз ҳозир дар ин ҷое ки ман шиштагӣ ҳастам, дар пишти ман мо ин дуюм хонаи дониш аст ки мо карда истем. ҳамин 100 мо мекушем. мо мехоҳем ки халқи мо китобхон шавад, мо мехоҳем ки халқи мо соҳиби бизнес шавад, мо мехоҳем ки халқи мо технология ёд гирад, мо мехоҳем ки халқи мо тавоно шавад. кадом халқ гумроҳ аст? халқе ки маҳалчигӣ мекунад, халқе ки бахилӣ мекунад, ҷаҳолат дорад. ҷаҳолат аз камақлия мешавад. кадом мардум маҳалчигӣ мекунад? ҳамон мардуме ки илмаш қати кораша буд кардан наметавад, ба шинос кофта мегардад ки чист маҳалчигӣ карда кораша буд карда гардад, пора дода порахӯрӣ карда. одаме ки илм дорад ин кора нагаҳ намекунад, аз паси ҳунару илма шуда ба пеш меравад. барои ҳамон мо коре кардастем ки халқи мо чӣ хеле карда соҳиби илм кунем. барои ҳамон агар ки халқи мо соҳиби илм шавад, муваффақ шавад, худашам муаллифӣ кардан метавад дар дигар давлатҳои дунё, дар дигар ҷоҳо беҳтару хубтар. шумо танҳо тасаввур кунед ки дар ҳамин душанбе ё дар тамоми районҳо, дар ҳамон районҳо, дар тамоми қишлоқчаҳои калонтатарин ҳамин хел сентр пайдо мешавад. инҷа ҳаме чи ай, инҷа интернет мешавад. ҳозир 60-70% тайёр. вақте ки пурра тайёр шуд, баъд мебинед ин чӣ хел ай. вақте ки пурра тайёр шуд, ман ҳар якташа нишон метиҳам шумо ба ин чи ай, барои чи ай, ба кадом мақсад ай, мана ин чи. барои ҳамон ҳамватанони азизи гиромӣ, ба халқа мо хизмат кардан аз хотир набароред. агар ки шумо тавоноед, натиҷаи коратон қатъӣ нишон диҳед тавоноитона, таҳқири якдигар қатъӣ не.
ман нигоҳ карда бинам ҳамон интернета ҳамин дабони мо фақат ҳамон хейтеро ҳамон касое ки мо ба ганда навистасу бо ҳақорат карда суҳбат карда нависта фақат тоҷико ягон қазоқ ё қирғиз ё узбек ё ягон русо ё беларус ё англиш ягонташ не фақат тоҷико чиба ки одат кардаги мардуми тоҷик именно олиму ваши нест кардан ба аз қадимул айём вақте ки олимо китоб менавистанд китобҳои ва месӯзундан ман ҳамин глобуси вай сохтагия сӯзундан ку абурайҳон беруния бисёр чизҳои ҳамин хел мекардан ҳозирам ҳамин чи будааст ҳозирам шумо аввал аз болои нафси худатон саришта кардан ёд гиред баъд дигарро ба контрол карда гап задан ёд гиред худатон чӣ хизмат кардаги барои халқи мо ки дигарро таъқид мекунед аввал ина ёд гиред чорти дига чиз мисол мебарам шумо ба ин беҳад зарур якта шогирди ман да вай мебарорад қоқ мебарорад ҳамин сухафрукт мебарорад аз тоҷикистон да ҳамин россия да дигар ҷоҳо ин коре ки як ҳафта пеш шудаги ман мехоҳам ки ин чизҳо барои чи ин чизҳоя ман гуфта истодам ба мақсаде ки ҳамин чизҳо ба мо нохта монему дигар такрор нашавад умедворам ки шумо ин гапҳои мана дуруст мефаҳметон якта шогирди ман ҳаминҷи қоқ мебарорад москва вай ба россия ба нархи ҳамин тоҷикистона дида фаҳмида ҳаминҷи компанияҳои россия ба нархаша додааст нархаша додааст ҳозир тамоми ҳамин бозори россия ҳамаш дар дасти тоҷико аст бозори сухафруктеш дар дасти тоҷико аст ҳамин мағзу мавизу мана ҳамин чизҳо ҳамаш дар дасти мо ҳамино медонем кама мо анакун ин нарха тядага ҳамон компания ки ҳамин бор мефурӯшад да компания ки ҳамин бор мегирад новосибирск ба як рӯз пасаша ҳамин бозор ба як кас дидааст бозор ба як кас дидааст ҳамин гӯям конкуренташ дидааст дигар бачаҳое ки ҳаминам бор мебарад вай ба мефурӯшад россия ба ҳамина дидасу як рӯз пасаша рафта да ҳамон новосибирск рафта ҳамин пули нархи тоҷикистон қатӣ уже ҳамон компания пешниҳод кардааст ман мисол гӯям ҳаминҷи ба ҳамин 10 сомони аббозор худаш харадага унҷо ба рафта 65 ҳамонҷо пешниҳод карда 65 сомони русӣ ин ҳамон 65 сомони руситон ҳамин нархи ҳаминҷи мебад 70-80 сент ё 90 сент мешавад ҳаминҷи ба мон 10 сомтонам 90 сент мешавад доллар ба фаҳмиданед ман шита уйла кардам вай чӣ хел агуҷо вай бора мегирад ки берастамошкои белогистика чун нархи тоҷикистон вай ба дода истодааст россия ба не мақсад дига ки ин бача банкрот шуда дига бор набиёрад ки ба худам кунам ин бизнеса мақсад дига шумо гумон мекунед ки ҳамин хел дипинговат карда нархи якдигарита зада поин ба фуроварда пулдор мешетон ҳамин бозори ҳамин мағзу маюзи сухафрукт дасти ҳамин тоҷикҳо бааст як 5 сола ба ҳамин ина супермаркет мегирад дар дасти шумоҳо шумо ҳаракат кунед ки ҳозир ки дастотон ба ҳаст камтар капитал ҷамъ кунедон нархи якдигарита назан ба ғайр аз шумо дар ҳамин территорияи россия ҳеҷ ки ин бора ҳамин давлати россия ё дигар ҳамин қазоқистону дигар давлатҳо ҳеҷ ки ҳамин чиза карда истодагиш не шумо карданед нархата бардор ҳамаотон пулдор шед бардор нархата чиба ин хел мекунед нархи якдигарита зада поён ба зада фақат коре кунам ки якдигаре мо шиканем якдигаро мо намонем кор кардан ки ҳамин дигарро ба зӯротон намерасад дигар соҳаҳо ба зӯротон намерасад фақат пеши кори тоҷика мегиретон дигарро ба мушоҳида кардан наметоед чиба ки ақлотон намерасад илмотон намерасад фақат ҳамон диде ки як тоҷики худатон тавоно шуд ҳавая неш заданатон дар кор ҳамон ақидаи каждому сангпӯшт ки сангпӯшт гурдаш ба гирифта ёрдам кунам гуфта дарёа гузаронам гуфтаги ба каждум газида буд шумо ҳамон хел ақида қатъе намедонам чӣ хел агуҷо шумо гуҷои тоҷик ба шумо баъзе шумо таваллуд шудаги ҳастед бовар кунед ана иқадар фикри хом шумо ҳозир ки бозори россия дар дастатон ҳаст ҳаракат кунед як 5 сола ба капитал ҷамъ кунед чиба ки як муддати 5 сола ба ҳаме он островка мегиранд дасти шумо чиба супермаркет ба медарад супермаркетҳо уже фаҳмидан ки ин ба пул кор кардан мешавад ҳамина аста медаронанд худошон ба уже як чанда шаҳрро торговый центру супермаркет кушодагиш ҳамона гирифта истодааст дастотон барои мо шумо успед кунед нарха бардоретон нархи якдигарита назан ҳамин дурӯғ аст ки барои 3 рубл разница ин одам ин торговый центр он тарафи шаҳр равад ки ҳамон чиза гирам гуфта не нархои ҳамаотона бардоретон ба маслиҳат кор кунед ҳамин бозори россия дасти шумо ба немисон фурӯхта истодагиш не хитоиҳо фурӯхта истода худоатон ба маслиҳат нарха баландтар бардоред ки ҳамат пул кор кунед ин як чизе ки мегӯм бо як чиз диге ки мехоҳам гуфтан соҳаи сохтмонӣ ба украинсо россия ба уже кор карда истодагиш не украинсо бурафт
Европа ба кор кардан. Чиба ки бо забони англисӣ медонанд, ба ҳам нархи қулби русӣ ки паст шуд, ва ҳамаш Европара. Беларусо бурафт, Европа корган, Молдовано ҳам бурафт, Европа корган. Фақат тоҷику ӯзбек мондаги сохтмон ба. Нархотуна бардоретон. Ман чӣ дидистам ҳозир дар бозори Россия? Вай барое ки вай объекта сдават кунанд, вай ҳамон сохтмона сдават кунанд, вай ҳаракат карданд ки успеҳ кунанд ҳамон срокба, чиба ки вай тендера вигриш кардаги. Ана кун, мардуми мо ба чанд пул метавонанд. Ман мисол агар ки ҳамин гӯем 100 миллион рубл ба агар ки ҳамин кор бошад, тендер 15 миллионаш бачаҳои мо ба доданай, 85 миллионаш худошон гирифтанай. Акси чи? Акси ки шумо ҳамон забонаша камутум намеомӯзед. Як, дуюмаш ки ҳамон коғаза намеомӯзед. Хорошо, худат коғаз омӯхтан наметоӣ. Камакак пул те, як команда кун, компания кун, камакак ҳам пули кардаги те, як юриста нанимат кун, якта прораба нанимат кун, якта ҳамон одамое ки коғазата бурдан, а даруни ҳамон русҳо нанимат кун. Команди худата соз. Як бор, ду бор, се бор пул қатти кората буд накуну, илм қатти кората буд кун. Чӣ хел? Ахотор навродид ки самый дорогооплачиваемый труд – это творческий труд. Ин чӣ гуфта гап? А ҳама меҳнате ки қиматтар местаду пули зиёд метиҳанд, ин илми фикронӣ аст, илми ҷисмонӣ не. Меҳнати ҷисмонӣ не, меҳнати фикронӣ аст. Шумо ҳаракат кунед ки ҳамон кора коғазаш ёд гиред камутум. Чи ман 15 миллион ба кор кардам, 100 миллиона гири нағз нест? Бисёрато мереду ҳамон закасоя 10 сол аст, 15 сол аст дар Россия ҳастед. Меред ҳамон закасоя чӣ хел мегиретон ҳамон заказа? Заказа мегиред, камакак 5%, 2%, 7% шапка метед як касбаю, ҳамон заказа шумо мегиретон, кораша мекунед. Кора шумо карданед, не ки пула киҳо гирифтананд, ба номе ки ба коме ки шуда истодааст. Кора шумо карданед, меҳнаташа шумо карданед, кора шумо сдават карданед, не ки аз сабаби коғазаш номи дигароба ки ҳуҷҷат шудагӣ аст, ваёба история шуда бурафта истодаст, ваёба пул бо тендери нава додан мегиранд, шумо ба тендер наметиҳанд. Чиба ки шумо номатон ягон ҷо ба нест. Шумо даже нишон додан наметавонед ки ман ҳамин тендера ман, ҳамин здания ман сохтагӣ, ё ки ҳамин ремонта ман кардагӣ гуфта. Ман мехоҳам ки соҳаи сохтмония қапида гиретон. Соҳаи сохтмония қапида гиред, команди бақо аст, намефаҳмед. Ёбед 2 3 4 даруни ҳамон русҳо нанимат кунед, даруни украинсо нанимат кунед. Беҳтартараш ки даруни беларусҳои украинсо нанимат кунед, коғазотона мебаранд ва ё шумо нақсатар ҳормат мекунанд. Чем одамои такҷой. Ин шумо беҳтар мешавад. Бо як мисоли дига мебиёрам. Якта шогирдам гуфт ки дар ҳамин остановкаи метрои ҳамин вай самбусахона кушодай. Самбусахона кушодага, гӯш кунед, аренда гирифтаем, гуфт 170 000 ба ҳамон ҷое ки мо самбусахона кардем. 170 000 ба мо аренда гирифтем. Кора сар кардем. Вақте ки кора сар кардем, гуфт, вақте ки кора сар кардем, анча кор ки шуд, баъд аз чанд вақт, ҳамин се каса кор кардаги як ҷоя нарх савдо нағз мешавад. Савдо ки нағз шуда мегирад, якта даруни ҳамоно мегӯяд ки биё мо хутомо мерему, гапзанон мекунему, чӣ хеле карда ҳамин точка худам батиҳан. Мераду ҳамон соҳиби бачаи озарбойҷонро мегӯяд ки ту ҳамин дута пеш куну, ва ҳар сеташ партнёр ко, ту моа пеш кунанҷи, ба ман гашта ту отдельно аренда мегирам, ман ту ба 300 000 метиҳам. Диққат кардастетон. Хай, вай мардак мегираду, ина мегӯяд ки шумо буромада бураветон, ман худам кор мекунам исусон, ё бахай мегӯяд биё мо ту ба чӣ дар кор, хай ягон кас мо дигароба метиҳам, дигароба ба 300 000 тайёран ки тиҳан. Ва мегӯяд ҳамон ахир оқибат фикр мебиён ки ҳар сетак амон дига партнёрш ки мо ҳам 300 000 ту метиҳем, мо пеш накун. Диққат кардастетон. 300 000 додам мегиранд. Самбусахона ба элементарна самбуса. Баъд аз як маду маша ин одам бахилиша мехоҳад ки худаш тоқа бошад ки уже намефорад ки дигаро қати тақсим. Бо омада мегӯяд ки ман ту ба 500 000 метиҳам, ина пеш кун. Обшум ҳамин хел 3 бор, 4 бор, 5 бор, 7 бор нархи як майдаак точкае ки 170 000 ба аренда гирифтагӣ ахиро оқибат 1 миллион 700 000 ба мебарояд. 600 000 ки зиёд мешад, хай вай сека он ду кас мебарованд, ин худаш тоқа мегирад, аста ваям зиёд карда рафтан мегирад, обшум 1 миллион 600 000 ба мебарояд конца концов. Баъд маҷбур мешаванд ки рекетоя биёрану чеченсои воба бо пултияно ки биён ки Озарбойҷона нафсаша пастар кунаду гап зананд, обшум 1 миллион 300 000 ба мемонанд. ҳозир 1 миллион 300 000 ҳамон тоҷики ахмақ дода ҳамонҷо ба кор карда истода. Ман намедонам шумо токая ин хел ғулом мемонедон. Токая 170 000 маъқула нашуд. 170 000 ба мегирифтӣ, ҳамин разниси ва худотон тақсим мекардед. Анакоз 1 миллион 300 000 дода истоди. Агар ҳамон ту мана гӯш карда истоди бародар,
то кая ғуломи ба одат мекунед? То кая? ман гапа мехоҳам ки тамоми мардуми тоҷик фаҳмад, чунки ин чи дили мана реш мекунад. ман ҳама қадар хизмат карданам ки шумо як чизе ёд гиред, ҳама қадар хизмат карданам ки шумо зиндагитон пеш равад, мардуми мо хезад, бедор шавад, илм омӯзад, не ки ин хилқати пеш рафтан намешавад. шумо бояд ки дигар шавед. бародароё, кадумоятон ки мо ҳама дигар кардан наметавем, аз худамо сар мекунем, ҳамон миллате ки орзу дорем, ҳамон ҷамъияте ки орзу дорем, аввал худамо ҳамон хел мешавем, дастгири якдигар, худамо ҳамон хел шаффоф, одами тоза, одами худотар шуда кардан мегирем. қабатамо ба одаме ки омада дид, аста-аста дигар шудан мегирад. ман гум мекунам ки ҳамин ҳозир нишоное ки гуфтам, шумо ба назарам ки як ҳамин ҳозира мисолҳое овардагим, ба шумо бояд як таъсир равад. 3 та 4 та овардам. бо якти дигар мисол мебарам. якта бача омадааст дар Россияю, дарсам ман нақл кард, гуфт ки муаллим гуфт ман ҳамин ё марди коре мекардам, почта ба омада кор ёфтааст. почта аст ку почта. ҳамин архиви почта ба кор мекардааст. вай архиви почта бисёр чиркиндия, аса чангу хокаш ки бисёр русо намекунад ин кора, чунки зарараш касалид мекунад. вай ҳамин шишта ҳамон вова гирифта, ҳамон анкетаҳою ҳамон база бардошта, аз сари нав пришит кардан дар кору, тоза кардан дар кор, хокаша пӯшидан дар кор, ҳамин ҳава аз сари нав ҷобаҷо карда, порядка карда, бо мондан дар кор. почта ҳамин вай тасаввур кунед, аз 100 солҳо пеш, аз даврҳои даже вай император будаги ва ё мисол вай пеш аз инқилоби октябр 100 солҳо пеш ҳамин почта ҳар як дунаш ба ин сумма медодааст, ҳар як анкете мекард, кор сделне, чӣ қа кардӣ, зиёд кардӣ, зиёд мегирӣ. а мардуми мо ба ин фоида ку зиёдтар кунам, зиёдтар метиҳад. суткаҳош қати бечора шуда дар вай маҳкам карда мебарафтааст, трезоя кушодаги боло ба вай, ин суткаҳош қати бачаҳо кор карда, ҳамина тез карда ки 2-3 сум кор кунам. хай аввал ба ойлики нағз мегиранд. аввал ба шумо ман нарх хотирам ба нест, нархи корошон тақрибан хотирам ба ки ҳар як анкета, мисол ҳар як коғазе ки вай мегиранд 10 копейк мебуд ё 50 копейк буд, ҳамин хеле буд, обшим ҳамин хел мегиранд. банабад баъд вай мегӯяд ки ту агар ки бо коргард ёбӣ, бо одам дошта бошӣ, биёр, мо ки ҳамина тезтар тамом кунем, мо дигар филиаламо ҳам ҳаст. почта як гала филиал дорад ку Москва. хай ин мераду 2-3 бригади дигар мебиёрад, мегӯяд ҳамин хел кори хубай бачаҳо, не ки вай накунед, ту ин коғаз хай гуҷоша дуза мекунӣ ва ту ба дар кунӣ. ҳалол коре кунед, дурӯғ нагӯед, рӯйхаташа мана ин шумо база чӣ вай унҷо ба ҳаст ку шумораш. ҳамин ҳамақа кор мекунӣ, ҳамақа пул мегирӣ. хай ино мебиёд, кор мекунад. ҳамон 2-3 бригаде ки оварду ин кора нишон дод, баъд аз 2 маҳаша якташ мебиёд пеши ҳамон руководители, ҳамон роҳбари почтаи мегӯяд ки гӯш кун, ино пеш кун, ман одамои худам мебарам, як баробар арзон ба мекунем. ино нигоҳ кунед, курнонамаки тоҷика бинед, курнонамакиша вай оварда ина соҳиби кор карда, соҳиби нон кардаги, а ин омада гуфтааст ки ту пеш кун, ман як баробар арзон ба ту ба коргар мебарам. хай фай ба рус ба фоида ку коғаз ба ҳамон нарха менависад, вай пула киси худаш мекунад. ҳамина пеш мекунад, вай команди худаш мебарад, 2-3 группа. ин бечора ки бачаҳое ки аввал буданд, ҳамина пеш мекунад. баъд аз чанд вақт ҳамин чоканро чо дар пеш кун, одамое ки ин мебиёрад, ҳамон кори ҳамина такрор мекунад. якташ мерад пеши вай шефа, мегӯяд ин бригадиҳоя нест кун, ман туба мегӯяд 100 000 рубл шапка метиҳам, болош ба метиҳам, ту одамои мояге. обшим ҳамин хел мешавад ки барои ҳамон кора кардан акун шумо пешакӣ пора метиҳед ки баъд вай кора метиҳандтун. пори медодаги то 1 миллион рубл мебарод. барои як почта корша гирифтан шеф ба 1 миллион рубл метиҳед, баъд шумо анакун мисол гӯем агар ҳамоҷо 50 копейки ҳар як коғаз ба вай оформит кунанд, агар шумо ба 5 копейки ё 2 копейкиша метиҳад. ана ин ақли тоҷик. ҳама механданд ки ҷуҳудҳо ин хелан он хелан. ёд гиред ҳамуно. мардуми каман не ки ҳамақа дастгири якдигаранд, дилсӯзи якдигаранд. а мардуми мо чо кардан аст? яктату неш зада то кай ин кора мекунӣ? то кая ба ҷои дастгири якдигарет дунё ба номи якдигарта бардоштан. барои ҳама қадар дар байни 30 соли охир ман ягонта шоира надидам ки дунё шиносаташ. ман ягонта ҳофиза надидам ки дунё гӯшаш кунад. ягонта композитора намедонам, ягонта кинои тоҷикӣ намедонам ки дунё тамошо кардаст дар байни 50 соли охир. шумо беҳтараш хонед, қабати ман ба омода хизмат кунед, қабати ман ба омода истед, меҳнат кунед. натиҷа қати нишон диҳед. шумо тавоно бошед, натиҷата худтон нишон диҳед. ҳунаратон қати нишон диҳед кора. якчанда саволҳо метиҳам барое ки фаҳмам ки майнаи сари шумо тайёр ҳаст дар бораи бизнес ё не.
ин тестоя гузарем. Баъд аз тесто уже дарсҳои 13, 14, 15 уже аста-аста ман фаҳмам ки на кадом уже уровен буромадагӣ ҳаст, дар кадом нуқта буромадагӣ ҳаст фаҳмиши шумо ки именно дар ҳамин соҳа ки уже мо дар бораи дигар направлениҳо гап задан гирам ё не. Чунки ҳамин тест ҳамин вобастагӣ дорад дарсҳои ояндаи ман. барои ҳамон ҳаракат кунед ки дар комментариҳо нависед ҳамин тесте ки ҳозир ман мебинед мондагии дарсба. бо як чиз дига ҳаст ҳамватанои азиз, вақте ки бизнес мекунед коре кунед ки якдигаротон банкрот накунед. ин чизам пешниҳоди ман тамоми ҳозир ҳамин чизҳое гуфта истодам, шумо ина ҳамчун танқид қабул накунед, ин чизҳо ҳамчун факт қабул кунеду дигар ҳамин чи ману шумо даст кашидамо дар кор. ана бисёр бизнесҳои дида истодам, бизнесҳои майдаи хурд боратуна мегӯд ки порате те акаҷон ман ҳозир оварда метиҳам. бора метиҳ чун пула оварда наметиҳад. мегӯд як ҳафта оварда метиҳам, як сол мегузарад намебиёрад. пулатуна пурсед қатъитон ғурбат мекунад. пулатуна пурсед мегӯд хай хонам ҳаминҷи кӯчид рафтагим неку. ҳамин сабаб мардуми форсу тоҷик пеш нарафта истодааст. камакак пулдор мешем то 1 миллион, 2 миллион, 3 миллион доллара. неки миллиардери калон шудан ки компания корпоратсия сохта бошаду ягон чизи реальни нишон тиҳад дунё ба форс ба бурод ман надидиам. ҳо завод дорем, сех дорем, неки ба чӣ сабаб? Чунки доимо ҳамин бизнесменои майдаи хурд якдигараша фиреб карда гашта. беҳад бисёр инчи. шумо ҳаракат кунед ки пули нақд кор карданро ёд гиред. пулатуна ягон касба натиҳед. пули нақд кор кунед, вақте ки пули налиш метиҳед, скидка мегиред, то шумо ба арзонтар карда метавонад додад. ҳам пулатун дастатон ба боратун дастатон ба осонтар мешад. боратуна падрали ягон касба натиҳед. чунки ягон фоидаш не. ҳаракат кунед ки якдигаратуна ақиба накашед. мо ба ҳамон шарике дар кор аст ки ҳамон шарике шумо тавоно кунад. шарике ки шумо ақиба мекашад вай дар кор нест. ман медонам ки ҳозир ҳамин кадом бачаҳое ки бизнесмени ки бизнес кардагиай ҳозир дар таги ҳамин комментари агар таҷрибаи худоатона нависед, ранги ҳамин монанди ҳамин чизҳое ки ман гуфтам дарони халқи мо ба хеле бисёр аст. ҳамаотон дар мусофири ҳамин чизҳо ба вохӯрдагӣ ҳастедон. мехоҳам комментария ба ҳар яктат таҷрибаи кори худата навис. агар ки ҳамин хел историяҳо ман ранги самбусахона гуфтам ё ки дар бораи ҳамин қоқ гуфтам, имрӯз дар бораи сухафурӯх, дар бораи ман китоби худам гуфтам ё ки дар бораи ман шумо ба агар ки ҳамин хеле таҷрибаотон бошаду ҳамин хеле историяҳо бошад, таърихҳо комментари ба навистан гиретон. чиба ки халқи мо хонаду бинаду накунад, бас кунад. баъд як бародари дига мо он рӯз ман ба запис рой карда будам, Диловаршон ман ба дод, Диловарҷон ман ба дод навистан ки муаллим устоз гуфтагӣ ҳастанд дар бораи ҳамин 6 намуд тарсу, не ки тарси асосия нагуфтанд, а худотарсию имон доштан. ҳамзабони азизам гӯш кунед, ҳамватано, ҳамзабоно, вай дигар чизу ин дигар чиз. ман мехоҳам ки ҳозир майнаи сари мо мардума мо аз тарс берун шавад. итак халқи мо тарсонча кай. ман мехоҳам ки аз тарс бурод халқи мо озод фикр карданро ёд гирад. вай худотарсию имон доштан ин тамоман дига тарафи тангадия, ҳамин тангак ду тарафаш бошад, ин дига тарафаш. имон доштан шумо наоборот ба қувват мекунад, боваритон худотон ба қувват мекунад ки шумо дар роҳи ризо Аллоҳ ҷонатона фидо кардан ба юракатона ҳаю дили пур қатъи меред. ин дарсе ки ман гуфтам барое ки мардуми мо аз камбағали вай бурод гуфта гап зада истодиам. ин дигар чи тамоман дигар чи. барои ҳамон агар шумо дурусттар агар фикр гуфтаги мана нафаҳмида бошед, китоби тарзи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағала меёбед, китоби духовни закони багаста, ино тоҷикишам ҳаст. ҳамин дар хонаи дониш дар тамоми ҳамин тоҷикистони китобҳо ҳаст, ёфта хонда мешад. ман ҳаракат мекунам ки ҳамаи китобҳои ман ин тоҷикиш ва қонунҳои манавии сарват ва тарзи фикронаи мардуми сарват ва камбағалам ҳаст тоҷикиш. ман ҳаракат мекунам ки ин китобҳо иншоаллоҳ ҳам ба забони форсӣ тарҷума шаванд, ҳам дар Эрону дар Афғонистон паҳн шаванд. мо ин наздикӣ ба ман ин кора мекунам. ман мехоҳам ки тамоми дунё ин китобҳо хонад, бинад. ҳамватанони азиз, комментария ба нависетон таҷрибаи аз сари гузаштагии шумо, таърихи шумо нависед, историяи худатонро нависед, ки шумо таҷрибатон ба фикри худатонро нависед. чо кунем ки халқи мо аста-аста ҳамин якдигараша азоб додан, якдигараш қати ҳамкорӣ кардана ёд гирад. ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, тамошобинони муҳтарам.
шахсоне ки бо умед ин барномаи чашмаи умедро интизоред нигоҳ мекунед. умедворам ки бар зиндагии шумо як дигаргунӣ, як беҳбудӣ ҳар ҳафта ҳамин барномаи мо оварда истодааст. миннатдорам ки шумо вақти худро сарф карда дар ин барномаи мо иштирок карда бо ёр рафиқатон бо ҳамдигариятон нигоҳбонӣ карда барои пешравии ҳаёти худатон ва барои пешравии сатҳи зиндагии халқи мо як ҳиссагузорӣ кардани ҳастед. касе ки дарсҳои моро гӯш кунад, ин ҳамон одаме аст ки ба ояндаи худ як беҳбудӣ меовардагӣ одам аст, зиндагии худро беҳтар мекардагӣ одам аст. анакун ин 12-ум дарс ки ҳаст, мехостам ки як бор бинам ки фикронаи шумо кадом уровен ба баромадагӣ ҳаст ки шумо тайёр ҳастед барои бизнесро омӯхтан ё не. уже фикронаи шумо агар ки тайёр бошад, ман дар дарсҳои оянда дигар мегӯям аз чӣ бизнесро бояд кушодан, чӣ хел кардан, ман ин чизро сар мекунам. барои мо ҳозир мехоҳам ки дар ин дарс шумо як худатонро санҷиш карда бинед, санҷиш карда диданатон даркор ки фикронаи шумо, майнаи сари шумо то кадом дараҷа уже роҳҳои хуби ҳалли масъала ёфта метод ё не. майнаи сари одам чӣ хел аст? ҳозир ман шумо мегӯям якта, ман ин китобан дар дасти ман. майнаи сари одам чӣ хел аст? нигоҳ кунед, ман ин варақи китоб, дуруст? нигоҳ кунед, диққат карда истед ки мана бинед. майнаи сари одам беҳад фикронаи инсон ки кам ҳаст, бисёр чиза намебинад. барои ҳамон ман якта таҷриба мегӯям шумо. мана мисол якта одам мебарад озу кӯчабой, мебинад ки мусорка кӯчаба партофтагиye. чӣ мегӯяд? майнаи сараш чӣ мебинад? Мегӯяд ин одама бинед мусора дар кӯча партофтааст, ҳама ҷоя чиркин кардааст, ҳама касалӣ кардааст. вай фақат вируса мебинад, касалия мебинад, чирка мебинад, дар бораи ҳавай гап зада, дар бораи ҳамон камбудӣ гап зада гаштан мегирад. дуюм одам мебиёд, ҳамон мусорка нигоҳ мекунаду не ки мегӯяд ки аҳа, агар ки ман ин мусорка бардорам, дар ҷои ҳамин мусорка якта ходдог ё як бистро, якта гамбургер монам, фурӯш савдо ба монам, ҳам мусорка тоза мешавад, ҳам даромад манба мешавад. гумон мекунам ки роҳбарои шаҳр хеле хурсанд мешавад. дидед, вай майнаи сараш ба дигар чиза дид. сеюмаш мебиёд, ҳамон мусорка нигоҳ мекунаду мегӯяд аҳа, агар ки ман бизнес кушоям барои по вывозу мусора, ман бизнес кушому, як район, ду район, се района обслуживать кардан гирам, вывоза мусор қати. Просто компания ки убирает мусор. Аҳа, дидед, вай дигар чӣ каллаш ба ҷо шуд. Вай дид як чизе ки дигарон надида истодааст, майнаи сараш қати. ин гузашт, бо дигараш омада нигоҳ мекунад, ҳамин мусорка. аҳа, агар ки ман якта сех кушам барои кор карди ҳамин мусор, сирё бояд арзон фурод. ҳисоб кардана сар мекунад. коғаз бисёр аст, ё ки бутилка бисёр аст, ё ки тахта бисёр аст, чӣ бисёр аст ҳамон ҷоба? чӣ мепартона одамо? пластмас бисёр аст. ҳамон соҳаба бояд ки ман биё як бар меомӯзам объёми як маҳа мусоре ки мардум мепартояд. ҳамон ба сех мекушам барои переработки ҳамин мусор. зато сирё арзонтар мефурод, ман ба выгодне. диққат. фаҳмидастед? панҷумаш мебиёд, то дигараш мебиёд бо якти дигараш. ҳамон мусора мебинеду чӣ мегӯяд? пага мусоре ҳамин ҷо овардан дар кор будай. фаҳмидане? чӣ ки ақлаш ҳамин ба мераса фақат. дидед, ситуатсия ҳамон як чӣ, не ки ҳар ки ҳар чиза дидан метод майнаи сараш қати. барои ҳамон одам чашмаш қати намебинад. одам чашмаш қати ҳамон чиза дидан метод ки ақлаш ҳамон ба расад. мана мисол, ман ин майнаи сари шумо, китоб мисол ин қадар информация дорад, не ки аз сабабе ки одам фаҳмишаш камай, мана ин хел дидан метод. дида истодед? мана ин қадар чиза дида истодай. майда як ҷоя. аз сабаби чӣ? анакун ман ҳозир гуфта истодиам ки пушти китобо мана ин қадар чӣ информация аст, мана ин қадар чӣ ҳаст.
одаме ки майнаи сараш ҳозир кушода нест, вай мана ин қадар чиза дида чӣ мегӯяд? Ин қадар ин одам дурӯғ мегӯд? Чӣ ба ин одам ин қадар дурӯғ мегӯд? Вай серавно нест ку ман диданам ку. чӯ ки майнаи сари вай инсону мана ҳамин қадид истодааст. ин чӣ гуфтаги гап? яраша аз тараққиёти фаҳмиши инсон, аз границаи фаҳмишаш ҳама қадар вай бисёртар дида метод. мо ҳозир чӣ кор карда истодем? мо ҳар бор мана ҳамин майдак суроха майнаи сари шумо ба ҳамуна мо чӣ кор карданем? Аста аста зиёд карданем. диққат кунед, вақте ки мо ин кора мекунем, боз сал шумо бисёртар дида метоед. дидед? Аҳа, ҳозир не ки агамин текстҳои хонидага так намефаҳмед ку мазмунаша. дуруст? Не ки майнаи саратон бисёртар дида истодааст. Не ки вақте ки бо дарсҳоя гӯш кардан гирифтед, бо гӯш кардан гирифтед, бо тараққӣ мешавад. бо майнаи сари шумо бисёртар мебинад. ҳамин ҳозир карда истодаги ма таҷриба гурзонед, як бор худи вай ба китоба худатон пешатон бамонеду гирифта кардан гиред. ина фаҳмида истодед акон? аста аста фаҳмиши шумо дигар шудан мегирад. аста аста ақли шумо дигар шудан мегирад. кругозори шумо дигар мешавад. вақте ки кругозори шумо дигар шудан гирифт, фаҳмиши шумо дигар шудан гирифт, шумо ба осон шудан мегирад. ҳозир ман ҳамин кора карда истодиам. ин дарс 12 бошад. Агар мо то ҳамин вақт ҳамин кора кардем ки шумо аста аста нуқтаи назаратон, фаҳмишатон дигар шаваду шумо бисёртар вариантҳои дидана ёд гиред. як чандта варианти ҳалли масъала ёфтана ёд гиред. як чандта варианти ҳалли масъала ёфта кора ба пеш бурдана ёд гиред. анамин чизба мо ҳама қадарва ҳаракат кардем. якумин чизе ки ман шумо ба хостам ки фаҳмед, барое ки тестировать кунед худатона ки шумо барои бизнес кардан тайёр ё не. дуюмин чӣ? мана ин картинка бинед. шумо ки дида истодед? мана ин картинка ҳозир экран ба будагӣ ба шумо ки дида истодед? сразу нависед коғаз ба. ки дида истодед? коғаз ба нависед. комментарий бам нависед. сразу комментарий ба нависед. чашматона пӯшед. чашматона пӯшед. доштаистед чашматон пӯшидагӣ. чашматон пӯшидагӣ. чашматон пӯшидагӣ. акнун чашматона кушоед. бо ки дидед картинка ба? комментарий ба сразу нависед. ҳамин якум взгляд каса дидед, бо комментарий ба нависед. навиште? нависед вай ба комментарий ба. ки дида истодед? ба ман комментарий хонда мефаҳмам шумо узе кадом уровень ба видени шумо пайдо шудааст, кадом уровень ба қабул кардааст майнаи сари шумо. бо чашматона пӯшед. пӯшед чашматона. бо кушоед чашматона. мана ин картинка бине. комментарий ба сразу нависед. сразу ҳамин якум взгляд дидед, сразу нависед картинка ба. ки дида истодед? дусета комментарий ҳамшава ҳеҷ гап не. комментарий нависта сразу роя накунед. ҳамон навистан гиред, баъд якта карда роя мекунед. отлично. хан занед. комментарий хонда баъд ман мебинам ки шумо ки дидед картинка ба. ин дуюм санҷише ки мана шумо анализ карда уже мефаҳмем ки майнаи сари шумо то кадом дараҷаи баромадагӣ аст. То есть фаҳмиши шумо то кадом уровень ба баромад. хуб,
тайёред? сеюм чӣ ба? нигоҳ кунед, анамин чанд дона квадрата дида истодед? байни 10 секунд ба ҷавоб диҳед, максимум 30 секунд ба. чанд квадрат дида истодед? комментарий ба сразу нависед, рой кунед сразу моба. чанд квадрат дида истодед? шумо ба домашнее задание то вохӯри оянда полностью ҳисоб кунеду ман ба комментарий ба поён ба нависед, чандта квадрат дидагӣ ҳастед. майнаи сари шумо вобаста аз дурбинии шумо, аз кругозори шумо анами квадратҳо ҳисоб кардан метавад. агар ки шумо ягон дарси ман ба будед ё вай ё мани шумо ба ёд додагӣ бошам ягон вақт, ягон ҷо бо гап назанед, нанависед, просто нависед ки ман дарсатон ба муаллим будам, ман медонам. ман мехоҳам ки дигарҳо фикр кунану нависанд. хоб мехоҳам ки дигарҳо просто майни сараша об карда нависад. агар ки шумо дарси ман ба будеду ман нишон додам, ин честно не, шумо буреду онҷиба худ нишонтеҳӣ кунед, майле? хоб барои ҳамон агар дарсҳои мо ба будеду шумо ин чиза аз мо омӯхтед, ин кора нанависед, монед ки дигарҳо вай кунанд. фикр карда фикраш нависад. ин шумо ба вазифаи хонагӣ баъд аз дарсҳои оянда ба дида ман мебурам, баъд хулоса мебиём уже дар бораи бизнес гап задан сар кунам ё ки оз бо камтар дига вақт аст. хоб элёи 100 сола шавед. умедворам ки шумо аз барномаи чашмаи умед барои худатон беҳбудиҳо гирифта истодед. ҳамватанони азиз, инсон чашмаш қатӣ намебинад, инсон ақлаш қатӣ мебинад, майнаш қатӣ. барои ҳама қадар чашми шумо ҳамон чизе дида метавад ки майнаи саратон иҷозат диҳад. барои ҳамон вақте ки шумо мебинед ягон кора карда набинед, ягон кор ба агар диққат карда истедага, баъзе одамо осон ҳалли масъала меёбад, тез меёбад ҳалли масъала, а баъзе одамои дига солош қати як масъала ҳал карда наметавад. дуруст? бо як чиз дига мегум шумо бо як ин чорума шудан, бо як дига мегум 2 ҷамъи 2 зарби 2 чанд? байни 2 секунд ба бояд шумо ҷавобаша нависед. 2 ҷамъи 2 зарби 2 одди чӣ? фақат теста. а ҳамсояи дигарро пурсида нагардед, просто сразу фикратона нависед. хоб отлично, хеле хуб. панҷум чизе ки мегум, Рашида или Рухшона, бед Рухшона пул дорад. Рухшона пул дорад. агар ки себ харад ҳамин пулош ба себ харад, агар ки ҳамин пулош ба себ харад 9 та себ харадага 7 сум пулаш намерасад. агар 3 та себ харад 11 сум пулаш мемонад. дасти Рухшона ба чанд пул аст? ҷавобаш нависед комментарий ба. ҳаракат кунед, диққат карда, гӯш карда, анализ карда, ҳаракат кунед, комментарий ба нависед. аз анамин гуфтагиҳом хулоса бароварда ман уже мефаҳмам скорости мишлении шумо, ана ҳаракати шумо, фаҳмиши шумо, чуқурфаҳмии шумо. хулоса ба мебиёмам ки уже аз кадом бизнесо сар карданам дар кор. ман хати аз худи фундамент аста гуфта омаданам. ин тесто барое ки ман фаҳмам ки фикронатон кадом уровен ба баромадагӣ аст. хоб ин мавзӯя шумо гашта баргаштам гӯш карда, ҳалли масъала ҳар якташа якта бакта карда навистанатон дар кор дар комментарий. ин амали шумо. мо ин чиза дида баъд ман дар бораи кадом бизнесо сар карда барои шумо чӣ хел гап заданам далше кор мекунам. хоб аввал ба шумо ба осон метобад, не ки шумо диққат карда чуқуртар фикр карда кор кунед. мехоҳам ки бинам ҳаллаша ёфтед ё не. зиндагӣ ҳамин хел аст. зиндагӣ
пеши шумо ба ҳар хел мушкилиҳо мемонад, баъд мехоҳад ки шумо ҳал кунед. роҳи ҳаллаш ёфта натон дар кор. кадом инсон пеш мера зиндагӣ ба? ҳамон инсоне ки ҳалли масъала ёфта метод. тезтар ёфтед, кор пеш мерад. дертар ёфтед, дер мерад. бо такрор мекунам. дипломи шумо нишонаи маълумоти олӣ дорёфтани шумо нест. кия мегӯн ки маълумоти олидор? ба фикри ман ҳамон одаме ки роҳи ҳалли масъала тез меёбад, баъд роҳи ҳалли масъала дурусташа меёбад. грамотне гуфта пештартар мо гумон мекунем ки одаме ки хатои кам дорад. грамотне гуфта кадом одама мо фикр мекунем? грамотне гуфта мо ҳамон одама фикр мекардем ки вай дорад, хатое намекунад, беошибка менависад. ҳамине мо грамотно мегуфтем. барои ҳамон ҳамватанои азизу гиромӣ, ин дарса мо камтартар аст минуташ ба не ки ин майнаи сари шумо беҳад заставид мекунад ки фикр кунед. гаштаю баргашта маҷбуре ки гӯш кунед. ҳамаи саволҳо ба ҷавобаш нависед. 4-5 пункт нагуфтам ман, ҳамаша нависед. хуб, чӣ қадар тавонед ҳамин тест бисёр мардум бароӣ кунед. репост кунед, ёру рафиқоба гӯед ки фалон ҷо даро тамошо кун, комментараш банавис, худата санҷиш кун, фаҳм, бин ки чӣ кор карда истоди, бин ки тараққиёти фаҳмиши ту то кадом уровен бурӯмадагӣ ҳаст, чӣ кор кардан дар кор ки пеш равӣ. вақте ки ин чиза кард, одам худаша дига хел мефаҳмад. хуб, ин беҳад зарур. ми чандта саволе ки ман ҷиба додагӣ ҳастам, ҳамаш ба ман интизори ҷавобам. агар шумо 10 кас 20 кас ё рафиқу хешу табора ҳамин чиза тед ки вай кунад, ё бедор мешад ҳамаш. вай қолаби фикронаи кӯҳнии вай бисёраша кашида гирифта дасташ метиҳад, вай бинад ин чиза абболи худаш кор кардана сар мекунад бисёраш, ҳам доно мешавад, ҳам зиндагии шумо ба осонтар мешавад. ҳама ба осон мешавад. хуб, ҳаракат кунед ки максимални репост кунед. именно ҳамин тест максимални репост. ҳамватанони азиз, то боздид. пула пасандоз карда, ҷамъ карда, дарсҳои гӯш кардан гиред. То боздид.